Dushanbe, Tajikistan. Loic, the Tajik Tag, Rajabad. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай ин шом аниқтара шаби 20 ба 21 июл турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки дар он варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов баромад мекунад. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин муҳорибаро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон салом расонед. Инак дӯстон, аллакай шаби 20 ба 21 июл варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов чорум муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC мегузаронад ки рақиби ӯ дар октагон варзигари амрикоӣ Трей Огден хоҳад шуд. Шаби гузашта Лоиқ ва Огден вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун онҳоро танҳо муҳориба интизор аст. Муҳорибаи онҳо дар вазни сабук яъне 70 килограмм мегузарад ва муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. Чӣ гуна ки қайд кардем, барои Лоиқ ин чорум муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. Раҷабов дар UFC 2 ғалаба ва 1 бохт дорад. Ана барои рақиби ӯ Трей Огден бошад ин шашум муҳориба мешавад. Ӯ дар UFC 2 ғалаба, 2 бохт ва 1 муҳорибаи бенатиҷа дорад. ин муҳориба байни танки тоҷикӣ ва самураи амрикоӣ мешавад ва бояд гуфт ки лақабҳои онҳо ба худашон хеле мувофиқ аст. Лоиқ ба монанди танк доимо ба пеш рафта ба рақиб ҳамла мекунад. Огден бошад ба монанди самурай боэҳтиётона, босаброна то охир меҷангад ва муҳорибаи онҳо ваъда медиҳад ки муҳорибаи шавқовар шавад. Дар ин турнир ҳамагӣ 12 муҳориба баргузор мегардад ва муҳорибаи Лоиқ зидди Огден дар карди пешакӣ мегузарад ва сеюм муҳорибаи турнир хоҳад шуд. Чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир шаби 20 ба 21 июл баргузор мегардад ва аз соати 0:30 ба вақти Москва ва 2:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаи Лоиқ тақрибан соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе баргузор мегардад. Акнун бошад дӯстон, мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин муҳорибаро бепул тамошо карда мешавад. Мо ҳамаи ссилкаҳои даркориро барои шумо омода мекунем ва дар телеграм канали худ мегузорем ва шумо метавонед ки муҳорибаи Лоиқ Раҷабовро бепул тамошо кунед. Дар телеграм канали мо аллакай аз 80 000 одам зиёд обуна шудагӣ аст ва шумо низ даромада обуна шавед. Ссилкаи телеграм канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. Ҳамчунин дар ҳол баъди анҷоми муҳориба мо муҳорибаи пурраи Лоиқро дар телеграм канали худ нашр мекунем ва касоне ки кор доштанд ё ин ки дар хоб мондан метавонед дар дилхоҳ вақт даромада муҳорибаи онҳоро тамошо кунед. ҳозир бошад дӯстон, биёед якҷоя дар поёни ҳамин навор дастгирии худро ба Лоиқ Раҷабов нишон медиҳем. То боздид хонободу сарбаланд бошед.